бозиҳои олимпӣ пурнуфузтарин маъракаи варзишие мебошад, ки дар 4 сол як маротиба баргузор мегардад ва шомил шудан ба рӯйхати иштирокчиёни он кори саҳлу сода нест. Зеро намояндагони 5 қитъаи олам бо майли том барои иштирок дар олимпиада чандин марҳилаҳои интихобиро паси сар мекунанд. шуруъ аз соли 1996 мунтахаби олимпии тоҷикистон 6 маротиба имкони иштирок дар бонуфузтарин маъракаи варзиширо пайдо карда ба гирифтани 4 медал низ мушарраф шудааст. хушбахтона мо аз бозиҳои олимпӣ медали тилло дорем, ки онро дар риштаи варзиши сабук Дилшод Назаров ба даст овардааст. дар охирин олимпиадае, ки дар Бразилия соли 2016 баргузор гардид, 7 варзишгари тоҷик аз рӯи 4 намуди варзиш ширкат доштанд, ки аз ин маъракаи муҳим дасти холӣ барнагаштанд. аммо бо гузашти 4 сол ҳамакунун моро дар Токиои Ҷопон 32-мин бозиҳои тобистонаи олимпӣ интизор аст. дар ин нашри барнома ба шумо иттилоъ хоҳем дод, ки кадоме аз федератсияҳои варзишии Тоҷикистон имкони роҳ ёфтан ба бозиҳои олимпиро дорад. имрӯз мо бо 6 федератсияи миллӣ созишномаи сеҷунибаро ба имзо расондем. ин пеш аз ҳама федератсияи миллии дзюдои ҷумҳурии Тоҷикистон, федератсияи варзиши сабук, федератсияи гӯштини ҷумҳурии Тоҷикистон, дар он намудои юнону румӣ ва тарзи озод дохил мешавад, федератсияи қайиқронии ҷумҳурии Тоҷикистон, ки имрӯз мо дорем имконияте, ки баъд аз танаффуси хеле тӯлонӣ боз Шаҳрёр Даминов ва дигар бачаҳо имрӯз имконият доранд, ки рохати бозии олимпиро ба даст биёранд. имрӯз федератсияи бокси ҷумҳурии Тоҷикистон, ки инам баъд аз танаффуси тӯлонӣ имрӯз боз чеҳраҳои нав варзиш пайдо шуданд, ки имрӯз талош ба дарёфти рохати бозии олимпӣ доранд, ва федератсияи каратедо ва дигар намудое, ки эҳтимоли дарёфти рохати бозии олимпӣ аст, яъне мо маҳз ба ҳамин намудои варзиш имрӯз кор карда истодем. ҳамроҳи федератсияи теквандо ВТФ низ имрӯз талош дорад, кӯшиш карда истодааст. федератсияҳое, ки айни ҳол масъулини варзиши мамлакат номи онҳоро ба забон оварданд, дар воқеъ таи чанд соли охир тамоми кӯшишҳояшонро бар он равона намуданд, ки аз бозиҳои олимпӣ натиҷа ба даст биёранд. муҳайё кардани инфрасохтори зарурӣ барои варзишгарон нахустин қадамҳои рӯ ба муваффақият мебошад, ки ин тадбир вақтҳои охир дар сатҳи баланд иҷро мешавад. дар ин замина барномаҳои мушаххас низ аз ҷониби ниҳодҳои дахлдор роҳандозӣ мегардад. шуруъ аз соли 2019 мо аз моҳи январ сар карда гурӯҳи кориро аз ҷониби Кумитаи Миллии Олимпӣ тамоми федератсию ва сармураббиёни даста таъсис додем таҳти унвони роҳ ба сӯи Токио, ки дар ин давра мо зиёда аз 15 маротиба ҷаласаи ин гурӯҳҳои кориро баргузор кардем. дар ин ҷараён мо нақшаи омодагии тамоми федератсияҳо ва сармураббиёнро вобаста ба омодагӣ ва дарёфти рохат ба бозиҳои олимпӣ шунидем. хушбахтона дар заминаи ҳамкории сеҷониба шуруъ аз соли 2019 мо тавонистем ба хотири иштироки ҳатмии варзишгарони тоҷик дар мусобиқаҳои квалификатсионӣ ба хотири дарёфти рохати бозиҳои олимпӣ талош кардем. федератсияи гӯштини ҷудои Тоҷикистон рисолати доштаашро имрӯз дар сатҳи даркорӣ амалӣ мекунад ва як қатор нақшаву барномаҳои лозимаро дар 4 соли охир масъулин роҳандозӣ намуданд, ки натиҷа мусбӣ аст. иштироки пайвастаи ҷудочиёни тоҷик дар мусобиқаҳои байналмилаливу интихобӣ сабаб шуда, ки онҳо холҳои даркориро барои мавқеъгирӣ дар раддабандии беҳтаринҳо соҳиб шаванд. айни ҳол варзишгарони тими мунтахаби ҷудои кишвар нисбат ба дигар намудҳои варзиши олимпӣ шонси бештари дарёфти рохатҳои олимпиро доро мебошанд. мо имкон дорем, ки дар 4 вазн, яъне соҳиби 4 рохати олимпӣ бошем.
варзишгарони мо дар вазнҳои 73 килограмм Сомон Маҳмадбеков ва Беҳрӯзи Хоҷазода, дар вазни 80 килограмм Акмал Муродов, дар вазни 90 килограмм Комроншоҳи Стопирён ва варзишгарони дигари муваффақи мо дар вазни ҷамъи 100 килограмм Темур Раҳимов ва Шакармамад Мирмамадов, ҳар яки инҳо дар вазнҳои худ имкон доранд ки соҳиби рӯйхати олимпӣ гарданд. Аммо танҳо аз як вазн мо метавонем соҳиби як рӯйхат бошем, яъне ки дар ҳар як вазн танҳо як варзишгар як давлатро метавонад дар бозиҳои дар пешистодаи олимпӣ дар кишвари ҷопон шаҳри Токио шанс ва муборизаро идома диҳад. чун масъулини федератсия мегӯянд имкони ба даст овардани 4 роҳхатро доранд, вале дар ин миён якчанд мусобиқаҳои квалификатсионӣ дар пеш аст ки паҳлавонони моро зарур аст дар зинаҳои даркорӣ мавқеи худро устувор созанд. тибқи қонун қоидаҳои Федератсияи байналмилалии дзюдо барои дарёфти роҳхат дар тамоми вазнҳо ҳам занҳо ҳам мардҳо имкон доранд то 30 майи соли 2020 қабл аз баргузории бозиҳои олимпии Токио дар тамоми мусобиқотҳои чорчӯбаи ин федератсия иштирок намоянд ва соҳиби имтиёзҳои роҳхатбахшанда гарданд. ин имтиёзҳо барои он лозиманд ки ҳар як варзишгар бояд соҳиби имтиёз гардаду ва дар радабандии ҷаҳонӣ дар вазни худ миёни 18 номзади болои ҳамин ҷадвал бошанд ва танҳо ҳамин 18 дар радабандии 18 беҳтарини ҷаҳон имкон пайдо менамояд ки соҳиби рӯйхати олимпӣ гардад. дар тоҷикистон федератсияҳои олимпӣ зиёданд, вале аз чӣ бошад ки мо имрӯз танҳо фаъолии 5-6 федератсияро мебинему халос. мутахассисону коршиносон ҳам аз бемасъулатии баъзе федератсияҳо интиқод мекунанд. масъули тайёр ва иштирок кардани варзишгарони ин федератсия аст. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне махсус кумитаи кор бо ҷон ва варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, ин асосан вазифаи ин кумита оммавияти варзиш дар мамлакат аст. вақте ки роҳбари федератсия ба уҳда гирифтааст, пас ҷавобгӯ бошад ки варзишгар бештар иштирок кунад, бештар бо мураббиёни касбӣ аз дигар кишварҳо кор кунанд, яъне даъват кунанд. он мураббиёне ки имрӯз метавонанд варзишгарони моро ба чунин мусобиқаҳои дароҷаҳои байналмилаливу ҷаҳонӣ, қитъавӣ ва олимпӣ омода созанд. ва имрӯз бибинед мо дар гӯшини тарзи озод ҳам дорем, дар гӯшини юнон румӣ ҳам дорем, вале ба он шакле ки имрӯз мо кор мекунем, яъне фикр намекунам ки чунин шакли кор яъне ҷавобгӯи замона бошад. бевосита супориш дахдур аз ҷониби пешвои муаззами миллат дода шуд ки бояд роҳбарияти федератсиё нав карда шавад ва мо зина ба зина кӯшиш карда истодем ки роҳбарияти федератсияро нав кунем, то яъне шахсоне ки якум имконият доранд барои рушди федератсия, дуюм ҳамун соҳаро медонанд ва дар ҳамун соҳа завқ дошта бошанд. ва хушбахтона мо зина ба зина ҳамин тартибро баромонда истодем. аллакай 2 сол аст ки мо тибқи қарори дахдори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ба аккредитатсияи давлатии федератсияҳои варзишӣ шурӯъ намудем ва қариб 2 соли охир мо пайваста кӯшиш карда истодем ки федератсияҳои варзишӣ бояд ба талаботи аккредитатсияи давлатӣ мутобиқ бошанд. як иқдоми саривақтие ки имрӯз аз ҷониби федератсияи ҷудои кишвар рӯй даст гирифта шуд, ин ҷудо дар мактабҳо мебошад. албатта ин ташаббус як такони хубе хоҳад буд дар роҳи расидан ба мақсадҳои ниҳоӣ. дар чорчӯби шартномаи чорҷонибаи ба имзо расонида миёни Федератсияи байналмилалии дзюдо, Федератсияи дзюдои Тоҷикистон, Кумитаи миллии олимпӣ ва вазорати илм ва маорифи ҷумҳурии Тоҷикистон як қарордоди махсусро имзо кардем бо номи дзюдо дар мактаб. тибқи дар чорчӯби ин қарордод мо ба 10 макотибҳои таҳсилоти умумии кишвар, 10 шаҳру ноҳияҳои кишвар мо кӯмаки техникиро дар мисоли татамии варзишӣ, либоси варзишӣ барои таҳсилкунандагони ин макотибҳо ва ҳамзамон мураббиро бо маош таъмин менамоем, то ин ки дар ин мактабҳо, дар ин маконҳо, дар ин шаҳру ноҳияҳо тарғиби дзюдо шавад миёни наврасон.
ва умедвор ҳастем бо ин иқдоми худ дар боз ҳам рушду нумӯ ёфтани намуди ҷудо дар кишвари худ саҳмгузор бошем. дар тоҷикистон намудҳои гимнастикаи бадаӣ, варзишӣ, дучархаронӣ, тенниси рӯи миз, тенниси калон, вазнабардорӣ, шамшербозӣ, ҷаҳидан ба дарозӣ, ҷаҳидан ба баландӣ, камонварӣ, тирандозӣ ва чандин намудҳои дигари олимпӣ аст ки боре ҳам диққати худро барои бозиҳои олимпӣ равона накардаанд, дар ҳоле ки хоҳишмандон зиёданд. дар кишвари мо ин қадар ҷавонони варзишдӯсту далер ҳастанд. фақат он нафаре ки имрӯз он мураббие ки он тренере ки бошад ки имрӯз бо онҳо тавонад кор кунад ва натиҷаи хуб нишон диҳад, сар афсӯс имрӯз намерасад чунин мураббиён ва аз болои худ бисёри мураббиёни мо кор намекунанд. барои ҳамин ҳам ба талаботи имрӯза ҷавоб дода наметавонанд. мо на ҳама вақт метавонем розӣ бошем аз кори он мураббиёне ки нисбати ин дастгириҳои давлату ҳукумат хунукназарӣ мекунанд, яъне вазифаи худро ҳамчун мураббӣ, ҳамчун ба истилоҳ тренер иҷро намекунанд. федератсияи дигаре ки имрӯз варзишгаронаш барои роҳхати бозиҳои олимпӣ талош мекунанд, намуди бокс мебошад. мо борҳо шоҳиди он гардидем ки чӣ гуна мушзанҳои тоҷик дар 2-3 соли охир аз худ маҳорати баланд нишон дода, аз сабқатҳои байналмилалӣ натиҷа ба даст меоранд. масъулини бокси кишвар муддаӣ барои роҳ ёфтан ба бозиҳои олимпӣ мушзани муваффақи тоҷик Баҳодур Усмоновро рақам мезананд. дар чемпионати Осиё мо натиҷаи ки шумо дидем мо таъмин карда истодем. дар он ҷо то панҷум ҷо литсензия барои олимпиадаи тобистонаи 2020 медиҳанд. мо кӯшиш мекунем ки дар он ҷо литсензия ба даст биёрем. но рақибо уже алӣ шидаганд. дар 2 сол уже 1 сола уже ҳама давлат уже дигар одамо меоянд. мо намедонем ки омадагай, фақат ай жеребиёвка мебинем. равем бидем жеребиёвка веса мекашем, уже маълум мешавад ки қати меғалтем, ки қати камажа сета рақибро бояд ғолибият биёрем, даст боло шавем. олимпиада уже роҳат ҳаст расмӣ. федератсияҳои дигаре ки варзишгарони худро барои дарёфти роҳат омода мекунанд, инҳо федератсияҳои варзиши сабук, қайиқронӣ, гӯштини юнону румӣ ва тарзи озод, таеквондо вете ва каратедо мебошанд. варзишгарони риштаи таеквондо вете охирин имкониятҳои худро истифода мебаранд. барои варзишгарони ҷумҳурии Тоҷикистон як шанси дига мондагӣ аст ки ин дар моҳи апрели соли 2020 дар мусобиқаи интихобӣ ки дар Хитой мегузарад, ҳамунҷа мо метавонем ки роҳхатро пайдо кунем. дар риштаи варзиши сабук низ талошҳо ҳаст ва имсол варзишгарон дар як қатор мусобиқаҳо ширкат мекунанд. барои дастгирии федератсияҳои олимпӣ ниҳодҳои дахлдор фонди махсус таъсис доданиянд. мо кӯшиш карда истодем ки якҷо бо мақомотҳои ваколатдори давлатӣ ҳамзамон барои таъсиси фонди рушди олимпии ҷумҳурии Тоҷикистон имрӯз талош карда истодем ки варзишгарони мо бе ягон монеа аз тамоми имкониятҳои молиявӣ баҳравар гарданд ва фақат дар фикри машқ, дар фикри омодагӣ, дар фикри иштирок дар машқҳои дастаҷамӣ ва дарёфти роҳхати бозиҳои олимпӣ бошанд. як нуқтаи дигарро коршиносон қайд намуданд ки дар сурати хуб иҷро шудани он кор ранги дигар мегирад. роҳбарони федератсия, кумитаи кор бо ҷоноби варзиш назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон нисбати ҳар як дастаи мунтахабе ки сафар мекунад серталаб бошанд. баъди омадан на ин ки ҳисоботи молиявӣ онҳо пешниҳод кунанд, бояд барои ҳар як варзишгар ҳисобот нависанд. барои чӣ варзишгари мо мағлуб шуд, барои чӣ ӯ хуб баромад накард, ё чӣ гуна шуд ки он чунин натиҷаи хубро ба даст овард. яъне аз ин чун мактаб мешавад барои дигар мураббиён. ва имрӯз гӯштини тарзи ҷудо федератсияи гӯштини тарзи ҷудо воқеан метавон гуфт ки мураббиёни ин бахши варзиш ва гӯштини тарзи самбо дар ҳақиқат хуб кор мекунанд. мо метавонем гӯем ки кори онҳо хуб ва ҷавобгӯи замона аст.
федератсияҳои варзишии тоҷикистон масъулиятеро бардошт доранд ки бо иҷрои саривақтиу самараноки он метавон нуфузи варзиши кишварро дар арсаи олам ба маротиб боло бардошт. ин ӯҳдадорӣ албатта аз ҷалби бештари ҷавонону наврасон ба варзиш, зиёд кардани мусобиқаҳои дохилӣ ва сафарбар кардани варзишгарон ба мусобиқаҳои байналмилалӣ сарчашма мегирад. бино ба иқрори масъулини варзиши мамлакат, дар чанд моҳи боқимонда онҳо боз сатҳу сифати корро хубтар мекунанд. имрӯз натиҷаи иштироки варзишгарони мо ва мавқеъгирии онҳо дар радабандии байналмилалӣ вобаста ба намудҳои варзиш хуб аст ва мо кӯшиш карда истодем ки ҳамон мусобиқаҳои квалификатсионие ки айни замон варзишгарони мо бояд дар ҳамон иштирок кунанд, яъне боз холҳои муайянро ба даст биёранд ва бояд рӯйхати бозиҳои олимпиро ба даст биёранд. бо ин ҳама такопуву талошҳое ки масъулини варзиши мамлакат барои роҳхати бозиҳои олимпӣ мекунанд, умед бар он мебандем ки дурахши варзишгарони тоҷикро дар ин маъракаи муҳими варзишӣ бубинем.